саломатро арз мекунем ба яке шумо дӯстони азиз, тамошобинони ҳамешагии телевизиони варзиш. мо ҳамеша дар ҷустуҷӯи даъвати чеҳраи ҷолиб ҳастем барои барномаи Сирри Ногуфта ва имрӯз мо даъват кардаем барои суҳбат чеҳраи шинохта намоён аз санъати муҳорибаҳои омехта нафари бисёрам хоксор Азам Ғафуровро. Азам, ташаккури зиёд ки даъвати моро пазируфтед ва дар барномаи мо иштирок мекунед. ибтидо савол чунин аст: аз рақобати охирини шумо бештар аз як моҳ сипарӣ шудааст, яъне 26 феврал бо Чарлз Энрике дар мусобиқаи ACA 118 шумо разм доштед. Як моҳ гузаштааст ва шумо дар шаҳри Душанбе ҳастед. Айни замон ба чӣ бештар таваҷҷӯҳ доред? Ба машқҳои баланд бардоштани техникаи худ ё ба машқҳои ҷисмонӣ? Айни замон ҳар рӯз да як рӯз як маротиба тамрин мекунем, 1 соат. Дигар рӯзҳо мо да як рӯз ду маротиба тамрин мекунем 2 соатӣ. Бале, пас аз ба даст овардани камарбанди ташкилоти WFCA шумо шартнома мебандед бо ACA, ки ташкилоти нуфузаш нисбатан баландтар аст ва аллакай 3 рақобат пашсар кардед. Аммо аз бини 3 рақобат 2 бохт. Азам, сабаб дар чист? Рости мо аввал дар клуби Ахмад WFC ки буд, ин ду ширкати бо пурқувватарин аст ки онҳо якҷоя шуданд, озир дар ҷаҳон дуюм ҷоро машғул мекунад. Ба ҳамон хотир дар ин ACA ҳарифҳо ранги ҳарифҳои пештара нест, ҳама ҳарифҳои пурқувват ҳастанд. Ба ҳамон хотир дар он ҷо бармеояд ки бисёртар машқ кардан дар кор, бисёртар чӣ вақтҳои машқумон зиёд кардан дар кор. Ба ҳамон хотир озир мо дар айни ҳол дар Тоҷикистон ҳастем. Пеш аз ки моро боиҳомона аниқ мекунанд, мо ба зубор ба дигар давлатҳо меравем, дар он ҷо тамринҳоамона зиёд мекунем. Ва аз миёни 13 рақобати худ дар корномаатон кадомаш аз ҳама хотирмон буд? Аз ҳама хотирмон ва барои чӣ? Хотирмон бо ҳамроҳии Имран Букуев буд соли 2018. Ин соли фаромӯшнашаванда барои ман ҳаст, ба хотире ки дар ин муҳориба яке аз любимчи ки мегӯянд Рамзан Кадиров ҳаст, Имран Букуев, ки вайҳо интизори бохт набуданд, асадбой додан набуданд. Мо ин муҳорибаро бурдем. Дар он мусобиқа ҷоиза ҳам титул буд, ба хотире ки мо аз ҳама бои зеботарин бои шаб, ба забони русӣ бои вечера мегӯянд, нишон додем. Ҳам барои мо бонус доданд, ҳам барои мо мошини сабукрав ҳадя карданд аз ҷониби президенти ҳамон Чеченистон Рамзан Кадиров. Ба ҳамон хотир хотирмон аст ин соли 2018. Дар ҳамон шаби рақобат худи Рамзан Кадиров дар толор буд ё на? Рамзан Кадиров худаш дар ин толор набуд. Дар пеш аз ин бой бо ҳамроҳи ҳарифи худам аз Доғистон буд. Дар он толор худаш буд, дар Грозный буд, дар ин шаҳри Чеченистон, ки дар он ҷо шуда гузашт. Дар ин мусобиқаи мо дар Москва гузашт. Ба ҳамон хотир худаш иштирок накард, не ки прямой эфир тамошо карда истода буд, ҳарчанд ки ҳарифи мо дусосиштатарин варзишгари онҳо ба ҳисоб мерафт. Чӣ тамғои автомобил ба шумо туҳфа карданд? Мерседес. Мерседес куҷо шуд пас? Мерседес 1 сол гаштем, баъд вайро фурӯхтем, барое ки барои мо хона лозим буд, пештар барои мо ҷойгоҳ. Ба ҳамон хотир мо маблағ барои тавринҳо. Дуруст. Хуб, мо поёнтар бармегардем ба рақобатҳои шумо дар корномаатон. Як мавзӯи дигарро мехоҳам шурӯъ кунем. Пас аз хатми мактаб соли 2010 шумо ба Россия баҳри таҳсил сафар кардед. Барои чӣ мо аз Федератсияи Россия ва суол дар он аст ки шарту шароити оилаи шумо кифоя буд ки шумо дар Россия таҳсил кунед, зеро ки то ҷое медонем падаратон он дам дар муҳоҷират буданд, модар хонашин ва шумо 5 фарзанд дар оила будед. Рости чӣ хел гӯем, тасодуфан шуд, ба хотире ки
маблағ набуд барои дохил шудан. Мо уже умедомон канда будем аз дохил шудан. Мо танҳо мақсад ҳамин буд ки ба муҳоҷирати меҳнатӣ рафта маблағ барои хонаву хонавода кор кардан буд. Лек ҳамон вақт барои мо як чӣ хеле гӯем як шанс пайдо шуд ки вақте аз давлати Россия аз шаҳри Иваново барои дохил шудан аз академияи кишоварзии шаҳри Иваново омадагӣ буданд. Ман рости гап пограничный спорданӣ будам. Дар он ҷо ҳарчанд қадди ман аз 1.65 буд, нагузаштам, ба ҳамн хотир маро нагирифтанд. Талабот чанд қадар буд? 1.67 боло бояд қабул мекунад. 1.75 буд, ба ёдам нест. Рости ҳама шумо гузаштем имтиҳонҳоро, аз ҳамин ҳисоби қад ман нагузаштам, дилшикаста шудам рости. Баъд ҳамин вақте ки инро шунидем, рафтем барои дохил шудан, ба мо $800 маблағ гуфтанд. Рости маблағ набуд. Падарам, ман беҳад аз падарам шукрона мекунам ки ҳамон вақт дар хона чорво буд, ҳамн чорворо савдо кардам, не ки ба хотире ки фарзандамро дохил кунам. Ман хиёл мекунам ки ҳамаи падар барои фарзандҳояшон чизе ки набошад мекунад. Ба ҳамон хотир то ҳозир ҳамон дохил кардагии падарамон сабаб шуд ки мо имрӯз соҳиби мақсад чизе ки ҳастем. Сабаб ҳамон гузор шудан ки падар то ҳол дар муҳоҷират аст ё дигар нагузоштад ки кор кунад? Роз дар хона ҳастам. хуб, ихтисоси интихоб кардаашон барои таҳсил дар Россия аҷиб аст. Агар ба забони тоҷикӣ мо онро тарҷума кунем, технологияи коркарди гӯшт ва маҳсулоти гӯштӣ. Бале. Барои чӣ? Рости ин мактаб ман ба хотири дохил нашудам ки мақсад дар ҳамин соҳа кор кунам. Дар хаёлам набуд. Рости мо ҳамин чӣ хеле гӯем, барои мо шанс буд ки аз ҳамин Тоҷикистон ман бароям. Мақсад ман хеле муҳим берун аз ватан дар дигар кишварҳо таҳсил кардан буд. Ин сабаб шуд ки мо дохил шудем, параллелно гӯем мақсад ҳам хондем, ҳам ба варзиш машғул шудем, кор ҳам мекардем. Ба ҳамон хотир мегӯем ки ин барои мо сабаб шуд ки дохил шудани мо ки мо ҳозир аз рӯи ихтисос кор намекунем, аз рӯи мақсад варзиш. Дар даврони таҳсил кардан дар мактаб умуман ягон фикру хаёле буд ки ва орзуи дар оянда размовари муҳорибаҳои омехта шудан вуҷуд дошт? Рости вақте дар айёми студентӣ мо яке аз варзишгароне ки гӯем номери як буд дар ҳамон вақт аз варзиши муҳорибаҳои омехта Ифтихор Арбоб буд ки ман рости ҳавас мехӯрдам ки ранге ҳамон шавам. Лек ман дар хаёлам набуд ки мисол то ин дараҷаҳо мо расем. Лек ҳавас буд ки як бор ақаллан дар мо клетка мегӯянд дохили қафас шуда як мусобиқаи худро гузоронам ки ҳамин ақаллан ҳаваси худамро мақсад чием. Дар даврони таҳсил дар мактаб дар кадом риштаи варзиш машқ мекардед? Мактаб миёна? Рости ман соли 2000 аз 18 солагӣ тамринро сар кардагам. Ба хотире ки мо дар деҳот залои толорои варзишӣ нест. Хотир мо набуд дар мақсад дар ягон ҷое ки мисол мо тамрин кунем. Махсус набуд. Ҳавас буд, лек мақсад шароито набуд. Мегӯянд ки хусусан худи шумо қайд карда будед дар яке аз мусоҳибаҳои худ ки вақте ки аввалин бор сафар кардед ба Федератсияи Русия, забони русиро мефаҳмидед, аммо бар иваз ҳичи гуфта наметавонистед. Чӣ гуна мушкилиҳоро ва ягон ҳолати шояд ки ғайриоддиро ҳамин вазъият ба миён оварда бошад дар ҳаёти шумо, надонистани забони русӣ? Рости забони русиро якум вақте ки бар дохил шудем, забони русиро намедонистем, ҳарчанд мефаҳмидем, вале гуфтор кардан наметонистем. Бисёр ҳам барои мо мушкил буд.
на танҳо барои хондан, барои кор кардан мо бо ба ғайр аз дарсҳомон мо ҳам беғарз аз тамрину дарсу чизҳо мо ҳам кор мекардем. Ба ҳамон хотир як соли аввал барои ман мушкил буд, барое ки муошират ба забони русӣ надоштем. дар дарс устозони худро чӣ хел мефаҳмидед? таҳсил ку ба забони русӣ буд? Ростӣ мо ҳамкурсомон гӯем мо бисёр дастгирӣ мекарданд духтарои рус, бисёр дар мо духтаро буданд. ҳамон конспектое ки мо мекардем даже мо успеват намекардем, вақти забони русиро намедонем ки айҷо успеват мекунем мисол бинависӣ. Ба ҳамон хотир моро дафтаромон даже ҳам духтарако чун хай хобгуда якҷоя зиндагӣ мекардем, конспектои моро ҳам худшон менависонданд, ҳаракат мекарданд, мисол бисёртар бо мо гап зананд. мо чӣ хел гӯем шарм мекардем, яке гӯё ягон ҷо хато накунем гуфта ва ё нигоҳ накарда бисёртар аз мо пурсиш мекарданд, ёрдам мекарданд, дастгирӣ мекарданд. ҳамон ҳамкурсои шумо аз дастовардҳои феълии шумо бохабар ҳастанд? бале бале бисёр, на танҳо ҳамкурсои мо ҳам залое ки хати мо машқ мекарданд, варзишгарое ки хати мо машқ мекарданд ва ё аз синни 7-солагӣ 8-солагӣ вақти якумин бор ман ба дохили зал шудам, дар он ҷо суратҳои ҳамо варзишгаро ки дар ҳамонҷо тамрин мекарданд ҳамаш буданд. Дар он ҷо ман нигоҳ мекардам, ҳамаш аз синни 7, 8, 10 сола хел буданд. Ман ҳайрон шудам, ман гуфтам ино аз синни 8-солагӣ вақте бар варзиш машғул ҳастанд, ман 18 сола ҳастам. дар ин ҷо асос он аст ки вақте одам хоҳиш дорад, соҳиби ҳама чиза шуданаш мумкин аст. Ба ҳамин хотир содиқона ба мо касби интихоб кардаи худ бояд содиқ бошем. касб ки гуфтем, албатта дар ҳамин мавзӯъ ҳарф мезанем. чӣ тавр роҳ ба олами ММА кушодед барои худ? ростӣ ман аввалин вақте дохили зал шудам, намуди кикбоксинг ушу санда буд. вақте мо тамрин мекардам то аз соли 2010 мақсад то 2014 ман тамрин мекардам, ба хотире ки ман шаҳрванди Тоҷикистон будам. то чемпионат Россияро баромад мекардем, дали шуморо баромад мумкина иҷоза намедодам, ба хотире ки дар он ҷо шаҳрвандои Русия баромад мекард чемпионат Россия. ман всероссийски чиёро ҳамаша ай тамоми намудаш, ай кикбоксинг, ушу санда, боевой самбо, рукопашный бой, армейский рукопашный бой, беғарз ай гӯштин тамоми намуди муҳориба иштирок кардам. даже дар яке аз чиёи барои ман чӣ хел гӯем ғайриоддӣ буд ки вақте мо ҳам тренери худамро, устоди худамро илтимос кардам ки як бор дар чемпионат Россия маро роҳ диҳанд ки ман худамро дар он ҷо чӣ хел гӯем нишон диҳам ва ё ҳамхе барои ман условия монданд ки мақсад агар ту ин чемпионат Россияро мақсад бурӣ, ба чемпионат мир роҳат намегирӣ, ба хотире ки ту шаҳрвандӣ надорӣ. ман гуфтам майл аст. вақте ки дар чемпионат Россия кунг-фу файтинг мегӯям ки як намуди ММА ҳаст, дар он ҷо партер 10 секунд кор мекунӣ. ба ҳамон хотир дар он ҷо мо чемпиони дукаратаи чемпиони Россия буд, як карата чемпиони мир буд ки аз Доғистон буд. якумин ҳарифи мо бо якдигар ғалдем, вайро ман ду бор нокдаун кардам ва ё ҳайрон шудам, гуфтам ки ту дар куҷо буд, мисол ин қадар сол дар куҷо буд, ба хотире ки маро дидагӣ набудам, ман ягон бор дар чемпионат Россия баромад кардагӣ набудам. якумин сол ҳамхел ва ё вақте жеребировка меравад, ҳама одамое ки нав меоянд зуроқат мемонанд, барое ки ва ё серавно мепаранд, кӯшиш мекунанд наоянд. ба ҳамон хотир ва ё хиёл карданд ки ман якумин сол аст дар чемпионат Россия, ба ҳамон чемпиони ҳамон чиз мондам, ман вайро нокдаун кардам 2 маротиба, дар ҳамон мусобиқа ман ғолиб шудам. баъд вай ҳамон чемпионро роҳат доданд ба ҷаҳон.
ҷаҳон, бале. нафаре ки аз дасти шумо шикаст хӯрд. Бале. аз ҷониби ҳамон федератсияҳои марбут ба соҳа ягон пешниҳоде набуд ки шаҳрвандии Федератсияи Русия ба шумо диҳанд? рости шаҳрвандӣ баъди вақте ки ман ба ММА чиз кардем, аз намуди ММА вақте ки мо баромад кардан гирифтем, уже без поражения гӯем, без мағлубият, бидуни бохт рафта истабдем. Ба ҳамон хотир мо бисёрам чиё карданд, пешниҳодҳо карданд ки мо шаҳрвандии Русия гирем, аз Россия баромад кунем. Ба ҳамон хотир аллакай ман бародарам Раҷабалӣ Баёнов устодам вай касо қатъи шинос шудем. Сабаб ба хотири дар ММА то имрӯз истодани ман ин касо мебошад ки вақте буд ки ман бояд дар он ҳолат 3-0 будам, рекорди ман, профессионалӣ рекорди ман 3-0 буд ки ба ҳамроҳии устодам Раҷабалӣ Баёнов шинос шудем. ҳолати яке аз сахттарин ҳолат буд барои ман ки ман мактаби олиро хатм кардам, бояд ман кор кунам барои падару модар, мисол барои зиндагӣ. ҳамон вақтҳо барои ман бисёрам мушкил буд. мехостед ки корҳои худро ба анҷом расонем, аз пайи зиндагӣ шавем. ки устод Раҷабалӣ Баёнов моро мақсад мо вохӯрдем дар Москва. Вақте ки мо шинос шудем дар Тоҷикистон буд, гуфт ман як ҳафта боз мебиём. Мо вохӯрдем, шинос шудем дар шаҳри Москав. вай маро намонд ки мақсад мо касби худро, мақсад и варзишро тарк кунем. Шояд он дар мо дид ҳамон имкониятҳое ки мо метавонем то парчами Тоҷикистонро, миллати тоҷикро дар байни давлатҳо муаррифӣ кунем. Ва ҳамон хотир шояд он сабаб шуд ки то ҳозир мо дар ин намудӣ ҳастем. айни замон ҳамкорӣ миёни шумо ва Раҷабалӣ Баёнов дар кадом сатҳ аст? Яъне ки ӯ мураббии шумо аст ва ё промоутери шумо? Промоутер нафаре ки аз номи шумо ҳамчун менеҷер бо созмонҳо шартнома мебандад, шарту шароитҳоро пешниҳод мекунад. Дар кадом нақш аст ӯ дар фаъолияти шумо? рости ман шахсан барои худам, аз номи худам гап мезанам, мисол ба дигарҳо намедонам чӣ хел мақсад чиз ҳаст, лек ҳамроҳии ман ҳам барои ман пеш аз ҳама бародар аст, дуюм устод аст, сеюм гӯем промотор гӯем, да, мақсад пеш аз ҳама ин барои ман бародар аст ки дар рӯзҳои сахт дар бари мо истод, моро дастгирӣ кард. Ба ҳамон хотир бисёртар барои ман ҳамчун бародар наздик аст. аз ҷониби дигар промоушнҳо пешниҳодҳо буданд барои иваз кардани гӯем намояндаи муаррификунандаи шумо? Яъне ки тарк кардани Раҷабалӣ Баёнов ва бо дигар промоушн пайваст шудан? хеле бисёр мешавад. Рост дига вақте ки варзишгар боло рафтан мегирад, дар он ҷо чӣ хел гӯем, роҳзанҳо бисёр ҳастанд, одамҳое ки ҳастанд фикрҳои хуб надоранд нисбати мисол ҳамон варзишгар. Ба ҳамон хотир мо барои он ҳадафи асосӣ пул кардан аз ҳисоби номи шумо? аз ҳисоби номи мо мақсад пул кор кардан ҳаст. ман бисёртар як чиз устоди якумини ман Михаил Сергеевич мебошад ки шахси рус ҳаст, барои мо бисёртар мегуфт ки бояд устод аз шогирд донанд аз дигар чӣ мехоҳанд. аввалин бор ба разми касбӣ дар соҳаи ММА шумо соли 2015 охири ворид шудед. Бале, соли 2015 бо Албердиев дар ташкилоти OFC аввалин маротиба вақте ки варзишгар ба қафас ворид мешавад, аз як риштаи варзиш ба ММА мегузарад, чӣ эҳсосотро фаро мегирад? рости ман якумин муҳорибае ки дар намуди ММА ман дохили қафас шудам, ман ягон бор гӯштин гирифтагӣ набудам. ҳамеша шумо мегуфтед ки ман гӯштинро бад медидам, аммо маҷбур шудам ки дӯст дорам. Бале, ба хотире ки ман дар ҳамон ҷо якумин баромади мо буд ки дар ин организатсия гӯем Матлаб Аллаҳвердиев ки ин ҳарифи ман аз ҳамон организатсия гӯем аз ҳамон ширкат буд ва ё мехостанд ки ҳамин мақсад
моро ҳамчун чиз истифода баранд барои ҳамчун беҳтар кардани рекорди вай барои ҳамчун лестниса моро истифода бурдан мехостанд барои ҳамо моро фарёд карданд даже пулмонам ваъда карданд бо ҳамроҳи ҷаҳонгир сайҷамолов мо дар як мусобиқа баромад кардем дар ҳамонҷо дар он ҷо шукр мекунем ки аз ҳамон ҷо саршавии қадамҳои аввалин мо ба муҳорибаи омехта буд ки дар он ҷо мо гузаштем аз намуди буғӣ кардам ғолиб шудам дар он мусобиқа ба хотире ки мо ягон бор гӯштина ман нағз намедидем рости гап барои чӣ мушкил буд дар партия кор кардан мушкил набуд ман бисёр худам аввал чӣ хел гӯем ҳаваси кӯдакии ман ҳамин буд ки ман мехостам ки бисёртар Майк Тайсонро тамошо мекардам падарам кассетаҳои амро меовард вақт кассета будан тамошо мекардем Муҳаммад Алиро тамошо мекардам мақсади ман бокс буд аз сабабе ки дар ҳамун шаҳри Иваново бокс на он қадар машҳур буду рушд карда буд ба ҳамон хотир мо дар ин намуди кикбоксинг мондем дар 3 соли охир ҳамагӣ 3 маротиба ба набард баромадед фаҳмо ки хуруҷи бемории коронавирус таъсири худро расонидааст ба нақшаҳои шумо аммо дар як сол як рақобат ки он маблағе ки шумо ба даст овардаед барои шахси оиладор кифоя аст ва мерасонад рости мо ба хотири мақсад ин ака чӣ хел гӯем се бои ахир мегӯем ки мақсад барои мо маблағҳои хуб медиҳанд ҳатто ҳол ба мо ба ин маблағҳо ҳам нигоҳ намекардем рости мо мақсади мо ҳамин буд ки Раҷабали Баёнов ҷамъ кардани ҳамин чӣ хел гӯем даста мақсади вай чӣ буд ки ҳамин мардуми тоҷикро парчами тоҷик миллати тоҷикро нишон диҳанд ҳозир чӣ хел гӯем ММА-и Тоҷикистонро ҳамин бисёр гирем 8 сол шудагия бисёр нест мақсад дигар давлатҳо Россия, Доғистон, Чечня ва ёро гирем аз синни хурдӣ дар ҳамон залу дар дигар мисол мусобиқаҳо ҳастанд не ки ММА-и моро нав 8 сол шудагия мо шукр мекунем ки дар муддати 8 сол мо тавонистем ки дар ММА-и тоҷикро Раҷаб Баёнов тонист ки дар як сатҳи муайян ки дар сатҳи ҷаҳонӣ гӯем бардорад барое ки ина варзишгарои мо бисёр ҳастанд мақсад дар ширкатҳое ки номер як гӯем на мақсад ширкатҳое ки номӣ ҳастанд ба ғайри ҳамин UFC гӯем на мақсад Bellator ҳаст PFL ҳаст Asia ҳаст ONE-FC ҳаст дар тамоми намудаш ҳаст тоҷикҳо ба ғайр аз як UFC инам сабаби худро дорад ба хотире ки варзишгарои мо шароитҳое ки надоранд ки мисол рафта дар ҳамон Америка ва дар дигар ҷоҳо тамрин кунанд менеҷерое ки нестанд барои мо буд мақсад таклифҳо аз ҷониби ҳамон ширкати UFC мо натавонистем ба хотири чӣ ба хотире ки мо вақте ки дар як ширкат ту контракт шартнома мебандӣ ту ҳуқуқи дар дигар ширкат баромад кардан надорӣ ба хотире ки шоҳиди он ҳастем ки Муин Ғафуров агар шумо шунидагӣ бошед ки вақте ки вайо контракт кардан як контракт дигар як мондагӣ буд бо ширкати ONE-FC вайо иҷозат надоданд ба ҳамон хотир моро ҳам гуфта буданд ки мисол аз он тараф заинтересовани буданд ки мисол мо баромад кунем ба ҳамон хотир ба хотире ки мо чиз доштем контракт доштем ба ин организатсия мо иҷозат надоданд мегӯянд ки аз ҳисоби молиявӣ шарту шароитҳои Bellator аз UFC да беҳтар аст не ин нодуруст аст барое ки ба чӣ хотир ширкати номдор мегӯянд мисол UFC ба хотире ки дар он ҷо маблағҳошон зиёд Волков агар иштибоҳ накунам қайд карда буд ки Волков намоянда аз Федератсияи Россия ки қаблан дар Bellator баромад мекард ин замон дар UFC вақте ро пурсоҳ мешаванд ки фарқат байни Bellator-у UFC дар чи асту пурсух медиҳад ки нуфузи UFC баландтар аст аммо пули медодаи Bellator бештар
UFC ин хел аст. Агар дар тамоми ширкатҳо ҳамин хел аст. Ту вақте ки якумин муҳорибаи худро то дараҷае ки то мисол барои камарбанд наоӣ, мақсад маблағҳои хуб дар ягон организатсия, мисол дар ягон ширкат барои маблағ хуб намедиҳанд. Вақте ки ҳаракат мекунӣ, вақте дар камарбанд ки иштирок кардӣ, дар он ҷо уже маблағҳои ту дигар мешаванд. бо ACA тибқи шартномаатон чанд рақобати дигар бояд анҷом диҳед? Як ту мондааст. Ахирон як ту муоризаи гамон. Охиронаш аст ва чӣ ният доред? Тавдид мекунед шартномаи худро ё пешниҳодҳои дигарро аҳамият медиҳед? Мо мебинем вақте ки агар барои мо шарту шароитҳои хубу маблағҳои хуб беш аз UFC ва дигар ширкатҳо кунанд барои мо мақсади мо пулкор кардан аст. Инам барои мо як намуди чӣ хел гӯем, барои мо касб аст. Ин барои манбаи даромад аст, барои пешравӣ, барои рушди зиндагӣ аст. Ба ҳамон хотир агар барои мо шароитҳои хуб чиз кунанд, мо метавонем ки шартномаро зиёд кунем. ба ғайр аз подошпулӣ ва ҷоизапулӣ аз рақобатҳои хеш ягон манбаи даромади дигар доред? Не, манбаи даромад нест. Танҳо варзиш. Он рекламаҳое ки дар Инстаграм мекунед чӣ? Хай чӣ хел гӯем, рекламаҳое ки мо мекунем бисёрш бародаро ҳастанд, шиносое ки ҳастанд ки барои мо ройгон чӣ хел гӯем буданд барои мо аз ширкатҳои чӣ хел гӯем лига ставка чизое ки мисол чиз мекунанд, мо рости ҳавасманд нестем муаррифӣ кардан. Барои чӣ? Аз принсипҳои худ берун мешуморед? Аз нигоҳи ман ин дуруст нест. Ба ҳамон хотир бо ҳамкорӣ намекунем ба лигаи ставка. Акнун рақобати навбатии шумо дар ACA муайян шудааст? Рости ба мо гуфтанд ки кадом вақт баромад кардан шумо тайёр ҳастед. Мо гуфтем ки моҳҳои август, хел баъди Рамазон мо бояд 2 моҳ мақсад тамринҳо хуб кунем. Баъди 2 моҳ метавонем ки баромад иштирок кунем. Акнун аз он як чанд саволҳои умумӣ медиҳем. Вақти холигии худро чӣ тавр мегузаронед? Мегӯянд ки PlayStation-ро бениҳоят зиёд дӯст медоред. Рости дӯст медорем, не ки вақт кам аст, ба хотире ки оилаи мо калон аст. Ман зиёдтар кӯшиш мекунам ки вақти худро дар хона гузаронам, ба хотире ки мо бисёртар дар хориҷа ҳастем. Корҳое ки дар шахсии худ вақт кам мемонад, ба ҳамон хотир вақте ки мо мебием ҳаракат мекунем ки ягон пешравӣ кунем дар хона. Мақсад бародарои мо ҳастанд, мисол шукрҷиянчиҳо ҳастанд ки мисол мо барои пешравии зиндагӣ ва ё ягон пешравӣ кунем дар зиндагӣ. Саҳмгузор бошем. Варзишгари дӯстдоштаи шумо аз олами MMA? Рости гап, дӯстдоштаи ман Жозе Алдо буд, бразилец. То ба бохт аз дасти Конор? Бале. Барои чӣ? Мухлис бояд ки пас аз бохтам бо бале, то ҳол ман чӣ хел гӯем, ин варзишгар барои ман варзишгари дӯстдоштаам аст, ба хотире ки вай 9 бор 10 бор камарбанди худро чиз кардан, ҳимоя кардан. Дар он вақт беҳад барои ман яке аз варзишгарои дӯстдоштаи ман то ҳол ҳамон ман дӯст медорам. Барои ман маъқул аст. Аслан барои чӣ? Барое ки сабкаш ба шумо монанд аст? Ҳардуам дӯст медорад росто ҷанг карданро. Шояд ин сабаб бошад. Зоҳиран ҳам каме монанд астед ба гумонат. Ҳамон вақте ки Жозе Алдо дар тамаки 13 сония агар хато накунам мағлуб гардид аз Конор, чӣ эҳсосот шуморо фаро гирифт? Рости гап чӣ хел гӯем, беҳад яке аз ман рости гап ҳамон шаб ман хоб нарафта будам, интизор будам ин муҳорибаро. Вақте ки мағлуб шуд, рости оби чашмам ростида. Ин вақте ки яке аз дӯстдоштатарин варзишгар барои ман буд, ба ҳамон хотир қабул аст. Қабул. Боре дар фикри он будед ки пас аз
анҷоми корномаи варзишии худ ба чӣ кор машғул мешавед? то ҳол фикр накардаем. рости як баъзе вақтҳо мешавад ки фикр мекунем ки баъди варзиш ба чӣ кор машғул мешавем. ман ҳаракат мекунам ки амра фикр накунам. ба чӣ хотир? ба хотире ки беғарзаи ҳамин варзиш ман ягон чи аз дастамон намебиёд. ба ҳамин хотир ҳаракат мекунем ки ҳамин фикра накунем. беҳтарин. ва шахси хоксор ҳастед, аммо тақозои ташкилотҳои ММА дар он аст ки варзишгарон бояд ки диққати тамошобинонро ба худ ҷалб созанд. яке аз роҳҳои ҷалби диққат ин трешток аст. ин ки суханҳои қабеҳ дар мавриди якдигар пеш аз рақобат гуфтан. шумо ва трештоки варзишгаронро қабул доред ё на? ва умуман чӣ тавр дар ҳамин ҳолат худ рафтор мекунед вақте ки нисбати шумо дағалгуфторӣ мекунанд рақибони шумо? рости варзиш умри кӯтоҳ дорад. ба ҳамин хотир фикри шахсии ман аст ки ман қабул надорам ки чӣ кор мекунад. мақсад шахсан ман қабул надорам ҳаминро, барое ки варзиш умри кӯтоҳ дорад. вақте ки пеш аз варзишгари хуб будан бояд одам инсони хуб бошад. бояд на танҳо варзиш, ин мақсад бояд ҳамаам хел бошад ки мисол вай бояд чӣ бигӯем пеш аз як кас шудан бояд одами хуб шудан дар кунад. мақсад ин варзиш умри кӯтоҳ дорад ки баъди 5-6 сол ту аз ин спорт мерай, варзиш мерай, таго мақсад муносибатҳои хубро бояд нигоҳ доред. аз миёни 13 рақиби худ ягон нафар нисбати шумо суханҳои қабеҳ гуфта буд? рости аз инсон худаш вобастагӣ мекунад бисёртар. вақте ки ҳамин мегӯянд ку саг ки ҷакид аҳамиятш надиҳӣ, вай чиз намекунад. вақте ту ҳам ягон чиз кард вай далши чиз мекунад ҷакидан. ба ҳамин хотир мо ҳаракат мекунем ки аҳамият надиҳем ба ҳамин чизҳо. ман лично шахсан ман дар ин чизҳо эътибор намедиҳам ва қабул надорам. беҳтарин. ва ба ҷавононе ки айни замон моро тамошо доранд ва орзуи ба мисоли шумо муваффақ шудан дар ММА доранд, чӣ тавсия медиҳед? дур намеравем, айни замон моро аз атроф тамошо карда истодан ҷавононе ки машқ доранд айни замон дар толор, чӣ тавсия медиҳед? бояд касби худро одам касби интихоб кардаи худро дӯст дорад ва чӣ хел гем забони русӣ хат мегӯянд ку трудолюбие это ключ успеха меган. меҳнатдӯстӣ ини калиди муваффақият аст. ба чӣ хотир? ба хотир ки вақте ту аммо чизи худро нағз намебинӣ, дӯст намедорӣ, ба ягон чиз муваффақ шудан наметавонӣ. мо умед дорем ки баъд як чизи дига фаромӯш накунем ки пеш аз ҳама ҳастанд варзишгарое ки 24 соат айзал намебироянд, машқ мекунанд, не ки ягон чи муваффақ намешаванд. ба чӣ хотир? ба хотире ки ниятҳои пок надоранд, дилҳои пок надоранд. бояд одам ҳамин хел бошад чӣ чизе ки барои худаш мехоҳад, барои бародараш ҳамонро бихоҳад. як ихе набошад ки бародараш як пешравӣ мекунад, вай бояд ҳасад хӯрад. мисол ба ҳамон хотир бояд пеш аз машқ зал дар омадан бояд дилҳоро пок кардан дар кӯрай, баъд машқ кардан дар. барое ки ин варзиш ҳамин хел аст ки агар ахлоқи хуб надошта бошӣ, танзим хуб надошта бошӣ, то он дараҷаи боло рафта наметавонӣ. ба ҳамин хотир бояд пеш аз ҳама бояд дилҳои пок, мақсадҳои пок дошта бошанд. беҳтарин суханҳо, то ҷоям фалсафа низ буд, аммо суханҳои дурустро қайд кардед. ва аммо сипосгузорем аз шумо ки бо мо имрӯз дар барномаи Сирри Ногуфта иштирок кардед. мо танҳо хоҳистори он ҳастем ки дар рақобатҳои оянда ва умуман дар чӣ ташкилоте ки шумо баромад намекунед ҳатман муваффақ гардед ва номи миллати тоҷикро ҳамеша баланд бардоред. тамошобинони азиз, дар ин ҷо нашри навбатии барномаи Сирри Ногуфта бо иштироки размовари муҳорибаҳои омехта Аъзам Ғафоров ба анҷом мерасад. мо идома медиҳем ҷустуҷӯи чеҳраҳои ҷолибро аз варзиши кишвар баҳри муаррифии онҳо ба шумо. боқи сарбаланду хонобод бошед, варзишро дӯст доред. хайр.